Клиента инҷа ждать дора, чорта дига подарка мондагай. Ай чорта подарка яктиш телефон ай. Одилҷон, кани якта ята. Я яким одам, я якам бошад. Салом алейкум. Infinix Note 40 Pro дорем. Infinix Note 40 Pro ждать дорад. Infinix Note 40 Pro ждать дорад, ашка доварда сам бачо. Ва мебинем, ки подарка чӣ меброя, баъд потом дар бораи Infinix Note 40. Ҳоз дигарам, дигарам. Биё, ака, подарка бигирем аввал бор. Ина акам подарка гирифт. Чорта подарка мондагай. Дурдудун. Яктиш мошинка универсальный. Подарка яка бромад, якта мошинка. Сета дига. Сета дига ва мебинем, ки як кас соҳиби телефон мешавад. Биё. Давай, дигари одам ки ай? Spark 20 Pro айс куда буд? Кани, оплата накарда, оли ваям. Ҳозир омадеса, банкомат рафт? А, уже гирифт. Биё, таға, агане, биё, подарка хитам биги, я подарка ваям бигира, баъд дальше ҳисоб китоб мекунем. Биё, таға, биги подарката, баъд ҳисоб китоб мекунем. Барои ки видеода биёд. И А55. Якамон телефон Samsung Galaxy A55 гирифтагиай. Яки мегум, дуруни об да кор мекунад 100%, 50 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, ҷои зарядка Type-C, дарани коробкашта фақат якта кабел Type-C ба Type-C мешавад. Барои нархоша фаҳмидан Telegram канал мегзарен, подписаться мекунен, ҳаррӯза нархҳо қатъи скидка меброя, метавонед, ки ҳаррӯза бохабар бошед. Ва и якамон телефона гирифтагиай, нагар телефонот ва аҷа подарка така хеле биги, вонаган ки тағабозӣ кардести. О, ятша биги, ятиш телефон ай. Ду та дига онанга ятиш телефон ай. Кани? Чӣ бромад? Мошинкаи универсальный. Ду та дига. Мошинкаи универсал. Мошинкаи универсальный. Ҳозир метиҳем, худо хоҳад. Насиб, ҳозир мебинем аввал, брат. Биё, ку дигари ки ай? Якама чӣ гирифтагиан? A3, Redmi A3. Яка телефон гирифтагиан, телефоншон нархша бигум чанд сомон? Агар пама Ҳафтиним. гирифтани бошад, Ҳафтиним. 7490 рубл телефон дар магазини мо. Телефон телефони бюджетный, барои WhatsApp истифодабарӣ мешавад. 90 герц экран кор мекунад, аккумулятор 5000 ампер часа ва и бошад телефон батарейкаш 5000 мАч гуфтем, дар ин комплекташ кабел ва блок питания дорад. Ва мебинем, ки подарка яка чӣ мегӯяд, ду та дигаш мондага, яташ телефона. Ва насибиш набоша, боша, набоша, насиби дигари одам. Дига ча, давай. Ха, сиз oldingizmi, брат? Qani? Кумак шоба максим, ака. Qani, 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 AirPods MTS AirPods D. Ина бикшо. Бромад подарка, наушник бромад. Не ки як подаркаи дига. Ина, бо нагӯян, ки телефон набуд. Realme Note 50. Телефони Realme Note 50. Ина, чӣ қайдасе? Ҷошта мемонем, барое ки Не, не, не. Инем инҷа ҳоз касе ки истога инҷа. Инҷа чанд нафара? Якта телефон касе ки бира, ҳамин подарка ҳамо. Ина тамоми, брат, ина худаш ждать дошт, ки чӣ телефон мегирам. Чӣ телефон мегирд, аға? Гадор оз даже фикр кардеса, ки чӣ телефон мегирад. Последний подарка онаги буд телефон. А 25, ина, брат, 18 ҳазор рубл. Ҳа, вай телефон нархшаш 7000 рубл места, брат. Тамом, яз таға як телефон дига выбор мекунад, худо хоҳад, биё ха подарка да биги, телефон ҳам ба хеле, худо хоҳад. Ина. Дига выбор кард дар кор яка телефон Samsung A50. Последний подарка да гири. Ина. Последний. Не шу тақдириш баландӣ кард. Хибсад ки ҳамин қадар одам эсдаги буд, ягон газ телефон набирид, тақдириш баландӣ кард, телефони Realme Note 50 ра бирид. Муборак шад, ҳа? Рӯзои нағзем. Ҳама розия? Ҳама ба дасти худ гирифтага. О, гап нест. Саломат бошед.